5 август президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар шаҳри Авазаи Туркманистон дар конфронси сеюми Созмони Милали Муттаҳид оид ба кишварҳои рӯбатараққии маҳсур дар хушкӣ иштирок ва суханронӣ намуданд. Президенти кишвари мо муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба роҳбари кишвари мизбон барои пазироии самимӣ ва ба Созмони Милали Муттаҳид баҳри дар сатҳи баланд баргузор кардани ҳамоиши муҳими байналмилалӣ изҳори сипос намуданд. таъкид гардид ки аз лиҳози натиҷагирӣ ва таҳлили фарогири раванди татбиқи барномаи амали Вена солҳои 2014-2024 конфронси имрӯза барои гурӯҳи кишварҳои рӯбатараққии маҳсур дар хушкӣ аҳамияти хоса дорад. ба таъкиди роҳбари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ин чорабинӣ имкон медиҳад ки самтҳои афзалиятноки сафарбар намудани саъю талошҳои минбаъда муайян карда шаванд. сарвари давлати мо муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон таваҷҷӯҳи иштирокдорони конфронсро ба зарурати роҳандозии василаҳои муассири таъмини рушди устувор, рафъи мушкилоти вобаста ба маҳдудиятҳои транзитӣ ва инфрасохторӣ, татбиқи лоиҳаҳои муштарак дар бахши энергетика ва бунёди дигар зерсохторҳои иҷтимоӣ барои кишварҳои маҳсур дар хушкӣ ҷалб намуданд. таъкид гардид ки мавқеи ҷуғрофии кишварҳои рӯ ба тараққии маҳсур дар хушкӣ боиси ба мушкилот рӯбарӯ гардидани онҳо шудааст. ташаннуҷи геополитикӣ, буҳронҳои молиявию иқтисодӣ, тағйирёбии иқлим ва дигар хавфу таҳдидҳои глобалӣ омилҳои осебпазир шудани кишварҳо дониста шуд. президенти кишвари мо муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон иброз доштанд ки Тоҷикистон бо назардошти афзалиятноки соҳаҳои нақлиёт ва энергетика ба рушди босуръати ин самтҳо аҳамияти хоса медиҳад. ба талаботи Созмони ҷаҳонии савдо ва дигар меъёрҳои байналмилалӣ мутобиқ сохтан, ҳамчунин рақамӣ намудани расмиёти тиҷоратӣ ва гумрукӣ, кӯшишу талошҳои дигари Тоҷикистон барои расидан ба ин ҳадафҳо номида шуд. роҳбари давлати мо муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон иброз доштанд ки Тоҷикистон бо назардошти иқтидорҳои гидроэнергетикии худ ба масоили таъмини истиқлолияти энергетикӣ ва рушди ин соҳа аҳамияти хоса медиҳад. дар ин робита сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон таъкид доштанд ки татбиқи стратегияи миллии рушди иқтисоди сабз то соли 2037 имкон медиҳад ки Тоҷикистон дар оянда пурра ба тавлиди нерӯи барқ аз ҳисоби манбаъҳои барқароршаванда гузарад. ба масъалаҳои таъсири манфии оқибатҳои тағйирёбии иқлим ба иқтисоду экосистемаҳои кишварҳои рӯ ба тараққии маҳсур дар хушкӣ таваҷҷӯҳи зиёд зоҳир гардид. роҳбари давлати мо таъкид намуданд ки Тоҷикистон таи 20 соли охир дар пешбурди рӯзномаи байналмилалии обу иқлим ҳамчун кишвари пешоҳанг иштироки фаъол дорад. зарурати андешидани чораҳои фаврӣ ва татбиқи иқдомҳои муассири муштарак дар сатҳи ҷаҳонӣ ба мақсади ҳифзи манбаъҳои оби ошомиданӣ бахусус пиряхҳо таъкид карда шуд. изҳори итминон карда шуд ки натиҷаҳои конфронси байналмилалӣ оид ба ҳифзи пиряхҳо ки соли равон дар ҳамкорӣ бо Созмони Милал дар шаҳри Душанбе доир гардид, ба пешбурди равандҳои муҳими глобалӣ дар соҳаи обу иқлим ва рушди устувор хидмат мекунанд. сарвари давлати мо муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон изҳор доштанд ки татбиқи қадномаи Созмони Милал дар бораи эълони солҳои 2025-2034 ҳамчун 10-солаи амал оид ба илмҳои криосферӣ ки бо ибтикори Тоҷикистон ва Фаронса қабул гардидааст, ба саъю талошҳои ҷомеаи ҷаҳонӣ дар ин ҷода мусоидат хоҳад кард. аз даъвати ҷомеаи байналмилалӣ баҳри афзоиши маблағгузорӣ барои тадбирҳои марбут ба ҳифзи иқлим ва рафъи оқибатҳои офатҳои табиӣ ҷонибдорӣ карда шуд. дар фароварди сухан президенти кишвари мо муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон таъкид намуданд ки натиҷаҳои талошҳои муштараки ҷонибҳо дар ин ҷода боз як омили муассири комёб гаштан ба ҳадафҳои рушди устувор хоҳад шуд ва чунин корҳои созанда бешубҳа барои ҳалли мушкилоти кишварҳои рӯ ба тараққии маҳсур дар хушкӣ баҳри рафъи монеаҳо дар роҳи рушди минбаъдаи иқтисодиву иҷтимоии онҳо имкони муносиб фароҳам хоҳад овард.